ассалому алейкум дӯстон. Инак як забономӯзи мо курси вамбукро ба итмом расонида соҳиби сертификат шуд. ҳозир дар бораи рафти омӯзишашон аз Сабрина пурсон мешавем. Сабрина, шумо забони русӣ омӯхтед, ҳа? бале. Кай оғоз карда будед? Чӣ қадар омӯзиш кардед? Тақрибан 6 моҳ пеш, моҳҳои сентябр ман ин китобро харидорӣ кардам ва тӯли 6 моҳ омӯзиш кардам. Дар як рӯз барои омӯхтани забони русӣ чӣ қадар вақт сарф мекардед? Дар як рӯз ман вақтамро чанд тақсим карда будам. Саҳар ним соат омӯзиш мекардам, баъд ба роҳ мебаромадам, чунки ман кор мекунам ва дар дохили маршрутка то ба кор расидан омӯзишро, аудиокурсҳоро гӯш карда мерафтам дар вақти кор. Вақте ки перерифи нисфи рӯзӣ мешуд, дар ҳамон ҷо як соати дига, баъд шабона боз ним соати дига гӯш карда, бо ҳамин ҳар рӯз кӯшиш мекардам ки 2 соат ҳамин омӯзишамро давом диҳам. Сабрина, дар 6 моҳи омӯзиш шумо бо чӣ гуна мушкилиҳо рӯбарӯ мешудед? Ба мисоли дарсҳои донишгоҳ ё ин ки корҳои хона? Дарсҳои донишгоҳ, инчунин кор ва ҳам ба кор рафтан, ҳам ба дарс омадан, инчунин ба омӯзиши китоби вамбук барои ман ягон хел мушкилӣ набуд, ягон чӣ ба ман монеа намешуд, чунки ман метавонистам ки ҳам дар роҳ, ҳам дар хона, ҳам дар вақти корҳои хона, ҳам дар вақти звонокҳо, ҳам дар вақти кор метавонистам ки озодона аудиокурсҳои вамбукро шунавам ва машғулотамро ҳар рӯз давом диҳам. Пеш аз аудиокурсҳои моро дастрас намудан, дар ягон ҷо забони русиро меомӯхтед? бале, ман бисёр кӯшиш кардам ки ҳамин забони русиро омӯзам. Дар хона ё ин ки дарсҳои иловагӣ будан, дар он ҷо мо гурӯҳ дарсомӯзӣ мекардем ва ба ҳар яки мо вақт намешуд ки забонро омӯзем ё ки устоди мо ҳар яктаимонро наметавонист ки отдельно омада нишонтия омӯзиш куна, фаҳмона ва ин на он қадар результати нағз медод. Аз ҳамин сабаб пас аз оне ки рекламаи вамбукро ман дар Инстаграм дидам ва ин на он қадар бовар кардам, аммо хостам ки як бор ин усулро ҳам дар худ таҷриба кунам ва ҳамин китоби вамбукро ба ширкати вамбук нависондам. Аллакай онҳо ба ман ҷавоб гардонда, дар давоми 24 соат ба ман ин китобро оварда расонданд ва дар давоми 6 моҳ аллакай ман тавонистам ки забони русиро бениҳоят осон аз худ намоям. Аз назари шумо, агар дар муддати 6 моҳ ҳар рӯз 2 соатӣ ба гӯш кардани аудиокурсҳо машғул шавед, дар гапзании шумо чӣ тағйирот ба амал меояд? Вақте ки аввал ман нав сар кардам омӯзишро, барои ман ҳамин забони русиро талаффуз кардан бисёр душвор буд. Вақте ки ҳар рӯз оҳиста ман гӯш карда ҳам талаффуз кардам, аллакай барои гапзании ман, муоширати ман, яъне аксенти худамро гум кардам дар ҳамин забони русӣ ва фикр мекунам ки агар мо ҳар рӯз дар давоми 6 моҳ ҳам гӯш карда, ҳам онро талаффуз кунем, ин бениҳоят барои омӯзиши мо як пешравӣ калон мешавад. Беҳтарин. ҳамчун хатмкунандаи курси мо ба нафароне ки мехоҳанд забони русиро аз худ кунанд, аммо намедонанд аз куҷо ва чӣ хел оғоз намоянд, шумо чӣ гуфтан мехоҳед? Мехостам гӯям ки одамоне ки вақт барои рафтан барои курсҳо надоранд, точнее экономить деньги и время, это лучше выбрать книга «Вамбук», самый лучший выбор, рекомендую. И вақте ки ман ҳамин чизро интихоб кардам, барои ман бениҳоят осон буд ва ман вақти зиёдатиамро барои ба курсҳо рафтан ё ин ки маблағи зиёдатиамро барои ба курсҳои ки бениҳоят қимат ҳастанд ба онҳо сарф намекардаму дар хона шишта, дар хонаи гарм шишта омӯзиши худамро ҳар рӯз давом медодам. Шумо метавонед каме дар бораи худ бо забони русӣ ба мо маълумот диҳед? Албатта. Я Зикирова Сабрина, выпускница университета, технологического университета, и я живу в городе Писарев. Когда я поступила в универ, русский язык для меня была одна из большая проблема. И я вечно мечтала изучать русский язык и общаться с ним. Но мои друзья сказали, что у тебя не получается, тем более я выбрала книгу «Вамбук», там нет грамматика и все-таки. Но я с этим не согласна. Без грамматика, без словарей можно изучать русский язык.
Вот книга «Вамбук» нам дает такую возможность. Мы просто слушаем и читаем, и все. Нам не надо терять много времени или много денег. Мы просто слушаем, читаем, когда нам удобно. И это очень легко. Вот это была одна из моих самых больших достижений в моей жизни. Я достигла свою одну мечту благодаря книге «Вамбук». Конечно, всем советую. Я очень благодарна от компании «Вамбук». И я очень довольна, что выбрала эту книгу. Вот. Очень рада за вас. Инак, дӯстони азиз, ҳозир дар ҳузури ҳар яки шумо сертификати Зикир ва Сабринаро ба ӯ тақдим мекунем. Марҳамат. Ташаккури зиёд. шитобед худи ҳозир бо рақамҳои 35 81 31 31 ва ё аз вебсайти cw.vanbook.tg фармоиш диҳед. Бурда расонидан ба тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон ройгон аст.